Эй, намхеку. Ма гапат на. Биё. Эй. Рӯзи тётя Ҳуснира янимаш кунам. Мешавад. Аки ин бурха қапқиданаш хеле қиндай. Қанат чашқа мекунад. Қанат ҳама мегӯм, корча дар кор намешава ин. Ин. Рости гап, ами ҳайкали кати навбатак мекардем. Ами фақат кори ма инами жариться буда. Жариться. Ҳайкали фақат ами опапа. Сози, родной. Миша, сози, корохова. Э. А? Я проблемаи ганда безешна. Чи? Я 5000 сомон срочно биё, рони кун. Алло, миалло. Да. 10 та? Родной, то саҳара дар кор шава, мебардорӣ, хита бардорум. Не мардак бур, чанд килои? Ма 62. 62, хеле як мумкин ди чили кун кади бардорум. Гуфтед, ки Баҳроми Ғафурӣ ҳамроҳи Суроби Сафарзод аз пушти шумо ҷанг кард. Барои чӣ ҷанг кард? Як мошин гуфтам, кредите яксола гуфтам ё 6 моҳа. Акн биё, ҳамин бародаримон аз даст нарава, гуфт. Ин вентилятор соз кор намекунад. Кани. Мо медонем, ки шумо модарро зиёд дӯст медоштед. Набудани модарро шумо чӣ гуна эҳсос мекунед? Сурате ки бо модаратон доштед, бо ҳамсари дуюми падар, масалан, бо модари дуюм, ба қавле доред ам муносибата? Ман ба худо, ҳамин нони дастархонай, ман хонама фурӯхтагиам. Ина марҳамат кунед, родной ё. Як дақиқа, як дақиқа, як. Ин масъала ин ами жариться и гуфтагие, ки мегӯем, ки жариться чия, ин ами айда.